ҳамада салом алейкум бародаро, муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо. Як воқеаи хеле ҳам даҳшатнок рух додагӣ аз ҳамин хотир рубрикаи хайрия. барои сарпарастии канали SM Шарипов ва дастгирӣ кардани барномаҳои мо метавонед ки аз ссилкаи донат истифода баред. Ссилкаҳо дар якум комментария закрепить дегия. Хуш омадӣ ба барнома бародар. Айни замон сабти барнома рафтеста. Барномаи мо дар асоси сабти анами суҳбат мебарояд. Яъне ки худат ҳамроҳи ма дар YouTube ба тамошо кардагӣ ҳасти барномаи маро? бале акаҷонам машхур. Хоб меброя. хоб агар тамошо кардагӣ бошӣ шарт шароит ҳама чия бидонӣ, яъне ки айни замон худмон дар барнома ҳузур дорем. мақсад суҳбат кун, мушкилиҳои хита гап за, сабаб муроҷиатат чӣ буд, чӣ мехостӣ, чӣ мушкилӣ дорӣ дар умум? Ма бародар я ронандаи спринтер ҳастам ва мақсад арендаатори кӯкакӣ ай мекунам спринтера. Я моҳ пеш дар раҳи баъд ай поси муҳим дар садама дучор шудам, бали дискаи мошинам шикаст. Мошинам чапа шуд, 27 нафар пассажирам ба да больница мақсад да положением безеби давдави больница уста мақсад лечение кесем. То чени зурас кардам, мақсад як қувват нарасид, барами гуфтам агар имкониятш боша кӯмак мекардан бисёр хуб мешид, камтар вазъият безеби мекардем. 27 беморӣ гуфтӣ? бале. Чӣ қадар маблағ сарф кардед дар давоми қадар як моҳе ки кор шудагӣ буд? Иха полный примерно намедонам чанд қадар расход шудагӣ. Бисёр аз 4 стимрашам ба оператсия важдагиян. Мақсад дигарош дастай, почай, охракай шикастагия. Мақсад роитон кардам ку. Бале, мемонем ӯ рӯй кардагиҳоро дар видео мемонем. Мақсад маълумот барои бинанда да. Чӣ қадар маблағи дигарро лозим мешавад? Расходша агар надонӣ, аису пас чӣ қадар лозим мешавад ки мегӯӣ зурум намерасад? Ки озид барами 4 чизи стимра бироварданда 47,000 дигар дар кора. Ай чанд кас қарз гирифтаган барами 4 кас дигаша мақсад ай бенса пол бировардан нарасидаам 47,000 дигаш нарасидаеса мақсад бировардан. Безеб. Аллоҳ кӯмактон кунад. Аю ба ин чанд кас маъюб мешавад ба фикрам, ё ки аллакай маъюб шудагӣ? Ҳамин 4 кас стимраш аяма страшнею чичай, дигарош хеле охракчи, алҳамдулиллоҳ шукри худо ки ягонч нагзаштанд. На ва мера гуфтанӣ будам ки мақсад ки ҳамаш ҷароҳат гирифтанд, яки нагзашта? Бале, алҳамдулиллоҳ, бале, шукри худо ки нагзаштанд. Ҳамаш калонсоло ки кӯдакам аст? 4 та кӯдаканд, 2 та шаҳри тарафи Файзобод ай, қатъи ҳамо хонагиҳош омадаган, 2 таи дигар шаҳри Мачтон, ҳамин шаҳри Бағдод. Сабаби садама чӣ шуд? Рост шуда, агар хеле ростша бигирем, айби худ буд ё ки? Дискаи мошини ма ка шикастагия, на роӣ кардагим ку экспертам мақсад ҳамон биромадагия. Эксперт кардагам дискаи мошин ай тангачу шикастагия. Бале, мошини мардими яка мақсад ғайраи бо касали бировардан бо мошини вай соз кардан дар кора. Чанд касе метавонад тамошосагиш дорам беҳтарин чизе. Мошин суғурта дора? Чӣ хел мошини бесуғурта мегарда баъд? Намедонам, ма сеюм рӯз буд ҳай кардесад мо мошина. Ози мегӯй мошина бояд соз кунем, баъд чунин саволот дар соҳиби мошин шидагӣ нестае, кани суғуртаи мошин? Фақат дози ма дафроз да маят соҳиби мошиноли вай накардем. Мақсад фақат мара ози файрод кардесиям, вале кори мара тақнем мақсад вай ка баъд вай файрод мекунам. Фикр намедонам ози бошад. Кори тарам агар ки ози бигӯем нисбат ба ту гап занем, ози кор асосан бояд калон шавад. Чӣ гуна калон? Якум, барои чӣ ман суғурта пурсидам? Суғурта барои чӣ пурсидам? Чӣ гуна састаянида қарор дошт диски ӯ чарх ки ба чунин ҳолат гирифтор шуд? Яъне ки мебинед шумо бародаро, диска дар рӯи экрантон покиза диск худша хурдагия, яъне ки фаҳмида мешавад ки ҳолати ӯ хеле ҳам фарсуда будагия. Баъд гап дар бораи дигариш чӣ? Техас мотор
яъне ки бояд назорат карда шавад. Техасмотр ки гузарондагия ва ки чӣ хел бояд ҷавоб додагиянд. Дар ин ҷо савол хеле ҳам калон шуда рафтан мегирад. техасмотр доштан ва фақат барои ҳай кардан ҳамин крӯкакӣ ҳай мекардем. мо мақсад документшам чинам накардем. Ҳай кунем барои як як гапай ҳамагонда маълумай. ҳозир ман ҳаминро мегӯм. Мутаассифона баъзе ҳамин чизҳо барои галочка набояд барои галочка боша. Ин ҳамин хел ҳолатҳо нишон медиҳад ҳамин чиза ки набояд барои галочка боша. Хусусан техасмотр. Техасмотр гуфта барои галочка чира бисёр одамои мо қабул мекунанд ҳамчун ҳуҷҷати амура. Не, вай бояд назорат кунад состояние мошина. Барои чӣ пешбинӣ шудагиа имена ҳамин техасмотр? барои чӣ пешбинӣ шудагиа? Яъне ки дар ҳолати дидани ҳолати мошин баъдан бояд ҷавоб битиҳанд мошина, баъдтра ҳуҷҷат битиҳанд ки мошин яъне ки ҷавобгӯай ба талаботи дар роҳ баромаданда баъдан ҳуҷҷата бояд битиҳанд. Вақте ки ҳозир ман барои чӣ масъаларо гуфтам? Вақте ки агар ки ҳуҷҷат дода шава ва чунин экспертиза бирояд ки дискаш дар ҳолати чунин чӣ қарор доштааст, савол ба техасмотр мешавад. Чӣ гуна шумо ҳуҷҷат додем? баъдан ин саволое ки бояд битиҳад баъдан суғурта битиҳад, чунки суғурта бояд ҷавобгӯ даи кор боша. Дар ҳолати суғурта кардагии мошин агар ки шофёр худаш гунаҳгор набоша, бояд ки ӯ ушербора барқарор кунад. яъне ки ҳоло гуфтааст ки саволо дар ин саволо бояд калон бишава, лекин мутаассифона калон намешава. хоб, хай бародаро, шумо диден ҳолата мақсад ҳамаш дар рӯи экрантон ма бировардам нишон додем. бибинед хай фикр ақидаатон худтон дар комментария бинависен. касоне ки метавонен кӯмак карда картаи худшонро мемонем дар рӯи экран. бетараф набошен, касои кӯмак карда наметавонанд дар видео як лайк мондан, поделиться кардан ва ба дигар ҷо фиристодан ҳамин ҳам сабаб мешавад ки дигарро кӯмак мекунанду сабабгори ин кӯмак шумо мешавед, савобаш ба шумо ҳам мерасад. чӣ карта мемонед ака дар видео? ҳамаш дорам душанбести ҳам дорем, эсхата ҳам дорем. Душанбеститона блог мекунанд. эсхата дорем. мо хай эсхата мо беша ба я муроҷиат агар ягон кас битавонад ҳамин видеои маро ба душанбестӣ бирасонен. муҳтарам одамое ки дар ҳамин хел кори дар ҳамин соҳаашта ман сару кор доранд, дилхоҳ ниёзманде ки дар канали ман муроҷиат мекунад, картаи душанбестӣ мемонанд, баъд як чанд соати баромадани видео карташон блок мешавад. вақте ки мераванд мепурсанд мегӯянд барои чӣ хотир, майра медонам барои чӣ хотир. мақсад перевод бисёр мегзара ва банк маҳкам мекунад. ҳамин масъаларо бинен илтимос. яъне ки ман маҷбурам, мисолан ман маҷбур мешавам ки баъдан дар видеом бугӯм ки открита кушода бугӯм ки душанбестӣ нагирен. яъне ки баъдан айма хафа нашен, чунки ман клиентҳои шуморо киштанӣ нестам. лекин ман маҷбур мешавам ҳамин гапа бугӯм. барои чӣ хотир? барои он хотире ки чандин маротиба аллакай мардуме ки мебурояд картаи душанбестӣ мемонанд, баъди баромадани видео карташон блок мешавад. илтимос ҳамин масъаларо бинен. ман намехоҳам клиентҳои шуморо мақсад қатъ кардан, лекин ман маҷбур мешавам ки бугӯм ки ҳамин хелай ва ин одама бугӯм ки бародар душанбестӣ намон, чунки ман медонам ки блок мешавад. хоб, бинен ҳамин масъаларо бо ояндадам бо мегем ки бимонанд душанбестӣ, ягон мушкил нест. хоб, бародар, рақами телефоне ки дар ҳамун картатон пайвастай, телефоне ки дар ҳамун карта пайвастай, ҳамура номи банкати ва номи фамилияи кидай фиристед дар смс. ман навиштагиҳои шуморо копия карда дар видео мемонам. чӣ хеле ҳастам, хеле дуруст нависед, барое ки ман копия мекунам мемонам. чизи ягон ошибка ягон чӣ бошад дар сарихтона. хоб, як чиз дигааш бародар, ҳамин рӯз як чунин ҳолат дига шидак. агар ки мисол мушкилитон вақте ки ҳал мешава, бартараф мешава ё ин ки ниёзтон аз видео гум мешава, дига ба видео ниёз надорен, мо метавонем ки номи видеоро нависем ки збор маҳкам, лекин мо видеоро удалид намекунем. барое ки мақсад мисли дига блогерҳо мо ай ниёзманд ҳақ намегирем, фоиз намегирем ки
видеомон видеои продажни ҳисоб шав баъдан кори одам буд чид ба мо удалит кунем бароям хотир мисол просто дилет ба меҳнат худ месӯзада мисол вақт ҷидо мекунӣ видео мекунӣ як хелиш баъд вақти корш буд мешава мега ҳей братан кори ма буд чид далит киша брава а фикр мекунӣ ки авача хайта меҳнати моро қадр намекунӣ мо вақт ҷидо кардем ту да видео сабт кардем удалитш ки камтари хеле груба мерасада просто худда груба мераса ки корш буд меша мега биги удалит ки видеоро яъне ки аяллоҳ умедворем ки кортон ҳал мешава ака ва кортон ки ҳал кишид зубортона маҳкам менависем дар видео тамом хай хита нигоҳ ка ака тамоми бемориҳое ки дар ин кор дучор шудагиянд аллоҳ шифошон тия наздикҳошон да сабр ва умедворем ки ҳаракатша мо кардем баракатша аллоҳи пок мерасонад хуб ака панотон бохир ягон чи дига агар гуфтанӣ бошӣ ба мардум марҳамат набоша агар ҷанг бос мекунӣ касе ки метавона кӯмак кунад дар вазъияти безебин касе наметавонад дуо кунад фақат дуорам беҳтарин чизае худованд ҳамата нигаҳбон бошад дар ҷое ки бошем хуб бародарҷон саломат бошӣ аллоҳ нигаҳбон бошад раҳмат инам хеле бародаро фикр рафтаи худтонро дар комментария бинависен бетараф набошен дар рӯи экранатон ссилкаҳои лозима ба мисли ссилкаи vip канала қатъи VPN перепутат накунед дӯсто и премиум канали ма яъне ки канали маҳкаме ҳастае ки дар телеграм қарор дорад дар инҷа махсус видеоҳое мешава ки дар ютуб намебарояд ссилкаш дар ин ҷай а дар ин тараф бошад дигар видеоҳо маҳз аз ҳамин рубрикаи хайрия ҳамада хайр то видеоҳои оянда